салом дӯстони гиромӣ, забономӯзон, ҳамватанон, ҳамзабонони арҷуманд. дӯстони азиз, шумо мехоҳед ба хориҷа сафарҳои сайёҳӣ дошта бошед. мехоҳед дар хориҷа кор кунед. шумо мехоҳед барои худ кори хуб ва сердаромаднок пайдо кунед. шумо забономӯзиро меписандед ва дӯст медоред. агар ҷавоби шумо ҳа бошад, пас ба канали худатон ворид шудед. дар ин канал шумо метавонед забонҳои англисӣ, русӣ, туркӣ, олмонӣ, фаронсавӣ, арабӣ, хати форсӣ ва забони тоҷикӣ барои наврасони дар хориҷ аз кишвар буда ва инчунин дарсҳои компютериро ройгон ёд гиред. хуш омадед ба дунёи забонҳо. Welcome to Language World. Добро пожаловать в мир языков. Дилдер дуниясия хош гелдиниз. Аҳлан ва саҳлан иля алами луғат.